сирри ногуфта. ин рубрикаи нави рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон аст. дар он ҳодисаву воқеаҳо аз ҳаёти чеҳраҳои саршиноси кишварро хабарнигорони рӯзномаи мазкур ба хонандаи худ пешниҳод мекунанд. мо тасмим гирифтем ин рубрикаи ҷолибро дар шакли лоиҳаи алоҳида дар ютуб-канали рӯзнома роҳандозӣ кунем. дар нашри якуми лоиҳаи мазкур мо ҳодисаеро нақл мекунем, ки ба ҳаёти Дилшод Назаро, қаҳрамони бозиҳои 21-уми тобистонаи Олимпии Рио-де-Жанейро мебошад. Дилшод ин ҳодисаро то имрӯз аз модараш пинҳон медошт. ӯ сирри то имрӯз ниҳонии худро ба мо чунин шарҳ дод. солҳои 1994-1995 буд. дар синфи ҳафтум мехондам. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 ноҳияи Шоҳмансур, ки он замон дар шафати бинои меҳмонхонаи Душанбе воқеъ буд, таҳсил мекардам. аз хурдӣ ки ба варзиш машғул будам, миёни ҳамсинфон ба қавли гапзан будам. чун истгоҳи роҳи оҳан ба мактаб наздик буд, ҳамарӯза ҳамроҳи дӯстону рафиқон дар вақтҳои холигӣ ба он ҷо мерафтем. даву тоз аз ин қатора ба он қатора ҷаҳидан, дар рӯи утоқҳои аз кор монда пушти ҳам давидану чангу хоки солҳо хобидаро ба осмон бардоштан ҳаловате дошт. рафтан ба ин истгоҳ одати ҳамешагии мо ҳамсинфон буд. рӯзе 2 соати дарсиро хонда интизори дарси сеюм менишастем. чун ҳамешагӣ маро хумори бозии қатораҳои истгоҳи роҳи оҳан гирифт, ман аз синфхона берун баромадам ва омада дар синф эълон кардам, ки устод ба дарс намеоянд. якбора ғавғои ҳамсинфон баланд гардид. ман онҳоро аз пайи худ хондам ва ваъда додам, ки ба ҷои ҷолибу шавқоваре хоҳам бурд. хомӯшона аз дарс гурехтем. давоми чанд соат чунон саргарми бозӣ гардидем, ки 2 соати дарси баъдӣ низ ба гӯшаи фаромӯшӣ рафт. баъди бозии зиёд мактаб ба ёдамон расид. ҳама тарсону ларзон ба мактаб баргаштем, вале аллакай кор аз кор гузашта буд. ҳамаи ҳамсинфон айбро ба ман бор карданд. директори мактаб Валентина Павловна, ки бисёр зани ҷиддӣ ва сахтгир буд, тасмим гирифт, ки маро аз мактаб хориҷ кунад. ростӣ бисёр тарсида будам. аз муаллима хоҳиш кардам, ки аз ин кирдорам ба модарам шикоят набарад. қавл додам, ки чунин амалҳо такрор нахоҳад шуд ва дар ваъдаам устувор мондам. ин барои ман он солҳо сирре буд, ки аз модарам пинҳон монд. аз дигар ҳодисаҳои шавқовару ҷолиби чеҳраҳои саршиноси кишвар огаҳ шудан мехоҳед? барномаи моро аз ютуб-канали ҷавонони тоҷикистон пайгир бошед.